дар баъзе давлатҳо ҳамин истифодаи тиктока манъ карда истоданд. Дар Қирғизистон, дар Амрико, дар Қазоқистон. Агар ҳамин дар Тоҷикистон ба фикри шумо оё манъ кардан кор дуруст аст ё не? дар Тоҷикистон манъ кардан дуруст аст. аз сабаби кӯдакҳо ҳама калону ҳама бисёр ҳушонда ҳамин тиктоку ҳамин чизо аст. ҳама аз савод кафо мондагиян, ҳама ақлу пешравӣ ҳамин чизо кафо мемонанд. худи шумо истифода мебаред тикток? ки истифода мегирад аз наздиконатон каси? ҳақиқат кӯдакҳо хона дар истифода мебаранд, аммо хонабудагиҳо ман не, шахсан худам не. тикток як сайти аст ки бо баъзе одаморо айраҳм мезанад, баъзеша ба рост чӣ менаи шакл. худатон ягон вақт истифода бурдед? мебурдем, озга истифода намебарем пеша. масалан барои чи, барои тамошои кадом видеоҳо астон истифода мебурдед тикток? ҳам як ҳавасманд бад истифода бурдем, баъд истифодааш намебарем. Озёз бисёр чизои давои тикток. барои чи даст кашидан истифода? барои ҳар чизои ғайри қонунанд, ғайри қонун. мақсад бояд манъ карда нашавад, бояд мардам ҳама дар ҳамин тамошо мекунанд. худи шумо истифода мебаред? бале ман мебурдам, оз не. барои чи даст кашида? барои мобилиам гум шуд, барои ҳамин хотир намебарам истифода. ҳатак мебурдам. асосан чӣ тамошо мекардем дар тикток? ҳар чизои мақсад интересни, ягон чизое ки хуб аст, мисол тамошо мекардем. дар баъзе давлатҳо мегӯянд ки ҳамин муҳтавои ҳамин тикток барои кӯдакҳо зарар дорад, барои ҳамин манъ кардан. намедонам, хай ягон зарар надорад, ягон чиам надорад. касе ки чизои хубам аст, гирифта мешавад, мисол тамошо карда мешавад. аслан барои чи ҳамн тикток истифода мебаред? хусар аз видео тамошо кунем. дар баъзе давлатҳо ҳамин манъ карда истодан тиктока. ба фикри шумо ҳамин дар Тоҷикистон оё манъ шавад ё не? фарқ надорад. беҳтарин коре барое ки ҳамин тикток, ҳамин рилсҳои инстаграми ҳозир ҳастанд, бисёри вақт ҳамин ҷавонаи ҳозираро мегиранд ва ҳозир ҳамин кӯдакҳои 3 сола, 5 сола то калонҳо ҳама дар ҳамин корҳои беҳуданд, вақтҳошонро беҳуда мегузаронанд. агар ҳамин дар ҳамин Тоҷикистон ҳам манъ кунанд, тикток, ҳамин рилс, инстаграм, ҳамин чизо агар манъ кунанд, беҳтарин мешавад ки ҳамин мардами ҳарчи меомӯзанд. барое ки ҳозир кӯдакҳо қадри 8 шагир дар дасташон телефон мебинӣ, тамошо кисан ё бозӣ кисан. ба назари ман бозиҳошро манъ кунанд, беҳтарин мешавад. Не знаю я насчет ТикТока. Ну, он ничего полезного, честно говоря, детям не дает. Они висят в этом ТикТоке. Ну, я не знаю, навряд ли общество воспримет это положительно, чтобы его закрыли. Но я не думаю, что он полезный контент. Не думаю. тикток агар меъёр қатъӣ бошад дуруст аст. агар аз меъёр зиёд як хел сайтҳо ҳастанд ки умуман зарар мерасонад ба фаҳмиши инсон, хусусан ба ҷавонон. худи шумо тикток истифода мебаред? кам, умуман кам. масалан фарзандотон ё ман илоҷ боша рухсат намедиҳам истифода барам тикток. ҳар чизое ки маъқул нест ба ман. WhatsApp, Instagram медроему, TikTok не. тикток дар борааш маълумот доред? О, аку ранги аму Instagram аю. Видеои дига хеле бо. Нек ме ягон фикр надорум. Мада фарқ надора, ура ай Тоҷикистон буган на истифода набарам, бубаран, фарқ надора мада. бале зарар дорад. чӣ зарар дорад? ҳамин ҳар хела видео мепартоянд, кӯдакҳо дар онҷа медроянд, тамошо мекунанд, нодуруст аст. Баросиам. Ну, для меня TikTok это бесполезная вещь. Я сама не пользуюсь этим, потому что это не нужно для жизни, просто пустая трата времени. Пустая трата времени, ничего полезного, какие-то новости ненужные, что меняет человеку психику и так далее.